ду вилоят ва баъзе ноҳияҳо нақшаи даъватро дар рӯзи аввал иҷро карданд. имрӯз 1 апрел давати баҳории ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ дар вилояти хатлону вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар рӯзи аввал пурра иҷро шуд. имсол ҳам ноҳияи Тоҷикобод нақшаи давати навазкарон ба артиши миллиро дар як рӯз иҷро кард. худи ҳамин рӯз дар майдони қисми ҳарбӣ даватшавандагон аз ноҳияҳои минтақаи Рашт ба таври ихтиёрӣ барои ҳамроҳ шудан ба сафи артиши миллӣ ҳозир гардиданд. дар натиҷа ноҳияи Сангвор 100%, Лахш 100%, Тоҷикобод 100%, Нуробод 100% ва Рашт 100% нақшаи давати ҳарбиро иҷро намуданд. бояд гуфт ки бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 19 феврали соли 2025 дар бораи ба эҳтиёт рухсат додани хизматчиёни ҳарбие ки муҳлати муқарраргардидаи хизмати ҳарбиро адо намуданд ва давати навбатии шаҳрвандони солҳои таваллудашон 1998-2007 ҷумҳурии Тоҷикистон ба хизмати ҳарбӣ аз 1 апрели соли равон дар тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат давати баҳории шаҳрвандон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ оғоз гардид. Пардифен ҳаб ҳангоми дарди сар, дарди буғум ва дандонҳо тавсия дода мешавад. Пардифен аз ширкати Вегафарм. Пардифен ҳабро аз дорухонаҳо пурсон шавед.